Модар оғози ҳастист. Зиндагии пуршаҳд аз вуҷуди ӯ манша мегирад. Бо муҳаббату садоқат дар дили фарзанд тухми фараҳ мекорад. Дурахшонтарин шӯълаест, ки дар зеҳнҳо нури маънӣ меофарад. Модар фақат фарзандро тарбия намекунад, шахсият месозад. Танҳо барои оромии оила не, барои ҷомеа талош мекунад. Модар воқеан оғози ҳастист. Зиндагии мо аз модар сарчашма мегирад. Тамоми хушбахтии мо аз модар манша мегирад. Ӯ шабеҳи ҳамин гулҳои зебост, ки ба ҳаёти мо рангу бӯи тоза мебахшад. Мо наметавонем модарро ба он тавре ки ҳаст васфу тасвир намоем. Фақат эҳсос мекунем, ки ҳастиаш барои мо қувват аст, ҳастиаш барои мо нерӯст. Ва мо имрӯз аз як зан ва модаре сухан мегӯем, ки бо вуҷуди анҷоми рисолати бузурги модарӣ, ҳамчунин ба ҳайси омӯзгор фаъолият мекунаду дар ҳар ду ҷанбаам тавонистааст, ки муваффақиятҳо ба даст биёрад. Сарвиноз Хоҷаева. Дар мисоли ин зан мо лаҳзае ки ҳам бошад ба дунёи зебои модарон сафар мекунем ва аз орзуҳои беинтиҳои онҳо сухан мегӯем. Сарвиноз Хоҷаева омӯзгор аст. Бо ифтихор ва самимият ба остонаи мактаб қадам мегузорад. Дар дил садҳо орзу дорад. Мехоҳад шогирдони худро дар баландтарин зинаҳои муваффақият бубинад. Дар бораи ҷолибтар гузаронидани дарсаш андеша мекунад. Сари он фикр мекунад, ки чӣ гуна метавон донишу амалро ҳамзамон якҷо дар зеҳни хонанда парвариш дод. Мо омӯзгорон, чӣ гунае ки мо модар ҳастем, ана ҳамон меҳри модарӣ ҳама вақт дар ҳар куҷое ки кору фаъолият кунем, ғалаба менамояд. Ман ҳамчун омӯзгор, вақте ки дар дарсҳои забон ва адабиёти худ сухан аз боби модар сухан мекунам, аз эҷодиёти хеле пурдарди шоирон сухан мекунам, беихтиёр ҳатто ашки ана ҳамон меҳри модаронаи ман ҷорӣ мешавад, зеро модар ана ҳамон меҳрашро кӯшиш менамояд, ки ба кӯдакони имрӯза дода тавонад. Чунки кӯдаки имрӯза, гарчанде ки ӯ ҳамчун хонанда дар паси миз нишаста бошад, лекин мо ӯро ҳамчун фарзанди худ бояд қабул кунем, тарзе бо ӯ рафтор кунем, тарзе ба ӯ муомила намоем, ё ин ки ана ҳамон донише ки онҳо аз мо интизор ҳастанд, мо ба онҳо тарзе дода тавонем, ки фикр кунад, ки ӯ бо модари худ суҳбат дорад, ӯ насиҳати модаронаи худро гӯш карда истодааст. Муаллима бо истифода аз Рӯзи модар олитарин сифатҳои модаронро, ки хусусияти хуби тарбиявӣ доранд, миёни шогирдон тарғиб менамояд. Гаҳворае, ки бо рӯйпӯши зебои сӯзанидӯзӣ ин ҷо гузоштааст, ҳикматҳои зиёд дорад. Ин гаҳвора аз бедорхобӣ ва шабзиндадориҳои зан модар гувоҳӣ медиҳад. Гулдӯзии болои он бошад, аз ҳисси зебоипарастӣ ва ҳунардӯстию ҳунармандии занони тоҷик. Дар ин баробар ба духтаракон замзамаи суруди алларо талқин менамояд, ки дар ин аллаи кӯтоҳи модар як дунё ҳикмат нуҳуфтааст. Аллаи модарон, ки саршор аз калимаҳои дилнишину рӯҳнавоз аст, мактаби бузурги тарбияро мемонад. Ман ҳамчун омӯзгор мехоҳам, ки ба шумо анамин хондани суруди алларо омӯзам. Инчунин дар хона бояд модарон омӯзанд. Ва ман айни ҳол ба шумо суруди алла мехонам. Шумо бо диққат гӯш мекунед ва баробари ман такрор мекунед. Хоб, вақте ки кӯдакро мехобонед, ҳатман бояд кӯдакро хуб дасту пояшро баста, баъд анамин хел ба рӯи кӯдак бо нигоҳи анамин хел пур аз меҳр модарона нигоҳ карда бояд суруд хонем. Гӯш мекунем, духтаракҳои ман, нигоҳ. Чунки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат инро ба ҳар як духтарбача ҳатмӣ донистааст, ки аз даврони хурдсолию мактабхонӣ аллакай суруди алларо бояд аз ёд донад. Алад мегум бачамо, алад мегум барамо, алад мегум бачаи ҷонам, алайо, алайо. Мерасад форам ба гӯшам аллаҳои модарам. Зиндагӣ рангин бароям бо дуои модарам. Равзаи Ризвони ҷонам дар нигоҳи гарми ӯст. Равзаи Ризвони ҷонам дар нигоҳи гарми ӯст. Шодиҳои рӯзгори ман атои модарам. Ҳамин аст рисолати аслии як зани омӯзгор, ки ҳатто шогирдонро аз меҳру муҳаббати самимонаи модарона баҳравар кардан мехоҳад. Ӯ миёни хонандагон фарқ намегузорад. Бо забони ширин ва чеҳраи хандон бо шогирдон муомила намуда, диққати онҳоро ба дарс ҷалб менамояд. Бо ҳамин роҳу усул хонандагонро ҳам ба озмуну олимпиадаҳои фаннӣ ва ҳам ба озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ омода месозад. То имрӯз чандин шогирдонаш дар озмунҳои зиёде дастболо шуданду дар миёни онҳо гирандагони стипендия низ ҳаст. Имрӯзҳо низ ба омода кардани шогирдон машғул аст. Ӯ берун аз соатҳои дарсӣ хонандагони хоҳишманду завқмандашро ба маҷлисҳои муассиса бурда бо онҳо кор мекунад. Шеърҳои аз баркардаву асарҳои мутолиа кардаашонро мепурсаду вазифаҳои нав медиҳад. Ҳамин заҳмату талоши ғамхорона ва модарворонааш аст, ки миёни ҳамкасбон низ маҳбубият пайдо карда. Дар ҷомеа кам заноне нестанд, ки ҳамчун улгӯ, ҳамчун гӯем устод барои мо ҷавонон, яъне ҳамчун гӯем намунаи ибрат мебошанд ва яке аз ин занони муваффақу донишманд, меҳрубон, ҳалим Хоҷаева Сарвиноз, ки баҳри ман ҳамчун устод ҳастанд, мебошанд. Яке аз лаҳзаҳои ҷолибе, ки ман вақте ки ба ин муассиса омадам, дар воқеъ дар донишгоҳи омӯзгорӣ ҳамчун магистрант таҳсил мекардам ва басти аввал дарс меомадам дар муассиса, баъдан басти дуюм дар он ҷо дарс мехондам. Ва як рӯз, яъне ин вохӯрии аввалини мо буд, рӯзе моҳи апрел, рӯзи зодрӯзи устоди бузург, сардафтари адабиёти муосири тоҷик Садриддин Айнӣ буд ва бояд барои ин чорабиние гузошта мешуд ва ҳамин муаллима гӯем аз ҳамон чорабинӣ оғоз карда, вақте ки маро дар роҳрав диданд ва маҷбуран оварданд ба синфи худ ва гуфтанд, ки ту дар анамин чорабинӣ бояд саҳми худро гузорӣ. Ман гуфтам: «Ман вақт надорам, ман хай шояд дар ягон чорабини дигар». «Не, анамин бояд саҳми худро гузорӣ». Ва маро дар ҳамон ҷо, вақте ки ман як маърузае гӯем хондам, аз ҳамон ҷо дигар гӯем роҳнамои ман, баҳри ман шуданд ва дигар дар тамоми чорабинӣ, дар тамоми ҷашнҳое ки мешуд, маро гӯем маҷбуран мебурданд. Ва ман бениҳоят аз он кас миннатдор ҳастам, ки ба ҳамин роҳ маро гӯем соҳиб маърифату гӯем як муаллими воқеӣ карданд ва ман ӯро роҳнамои худ медонам. Барои тарбияи насли наврас ва фарзандони худ зани тоҷик имрӯз пурқувват аст. Вай агар дар пеши худ вазифа гузорад, ҳамеша кӯшиш мекунад, ки ба ягон мушкилиҳо нигоҳ накарда, ба ягон кашмакашиҳо нигоҳ накарда, вай он вазифае, ки дар дӯши худ гирифтааст, ба саҳми фарзандон, ба насли наврас расонида тавонад. Ҳар як нигоҳи меҳрубони зан Барои фарзандон, барои тифлон, шахсан барои шогирдон бениҳоят зарур аст. Агар мо имрӯз бо тамкин, ғамхӯрона, меҳрубона ба фарзанди худ, ба тифли навзоди худ, ба насли имрӯзаи худ, ба шогирди худ назар биафканем, мо ҳама вақт ба мақсади худ мерасем. Чунки он меҳру муҳаббате, ки мо дар дил мепарварему ба як шахси дигар расонида тавонем, ин як бузургии зан аст. Сарвиноз Хоҷаева соли 1979 дар ноҳияи зебоманзари Панҷи вилояти Хатлон ба дунё омада, баъди хатми мактаби миёна бо таъсири падари омӯзгораш дар коллеҷи омӯзгории вилояти Хатлон таҳсилро идома медиҳад. Баъд аз он дар Донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон таҳсил карда, соҳиби маълумоти олӣ мегардад. Зиёда аз 30 сол мешавад, ки дар ин риштаи пурзаҳмату пурмасъулият фаъолият дорад. Чанд соли аввали корӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 ноҳияи Панҷ мегузарад ва ҳангоми ба пойтахт омадан тақдир ӯро ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе мепайвандад. То имрӯз муаллима дар ҳамин муассиса ба шогирдон аз фанни забон ва адабиёт дарс мегӯяд. Дар ҳаёти ҳар як инсон шахс аст, барои роҳи донишро мекушад. Барои ман ин шахс муаллимам Хоҷаева Сарвиноз мебошад. Ӯ на танҳо ба мо илм, балки инсонпарварӣ, меҳнатдӯстӣ, ватандӯстиро ба мо меомӯзад. Ҳар рӯз бо табассум ба синф даромада, аз аввалин дақиқаҳои дарс ҳукмфармоӣ мекунад. Ҳар рӯз аз дарсро аз мисолҳои зиндагии худ ба мо мефаҳмонад. Вақте ки хонанда ягон чизро нафаҳмид, ӯ сарзаниш накарда, балки бо овози гарм ба мо роҳи дурусташро мефаҳмонад. Муаллима Хоҷаева Сарвиноз мегӯяд, ки илм беҳтарин ганҷ аст ва инсон бо донишаш метавонад ба орзуҳои худ бирасад. Муаллимаи ман Хоҷаева Сарвиноз ном дорад. Ӯ ба мо дарсро бо суханони ширин мефаҳмонад ва сода карда ба мо мефаҳмонад. Мо чизе надонистем, аз муаллимамон такроран мепурсем. Муаллимаи мо хеле меҳрубон ва меҳрубон мебошад. Муаллима ҳамчун ба мо модари дуюм аст. Муаллимаи ман маро дар озмуни Фурӯғи субҳи доноӣ тайёр мекунад. Соли дуюм аст, ки ман дар ин озмун иштирок меварзам ва аз рӯи номинатсияи кӯдакону наврасон ва осори шифоӣ тайёр шуда истодаам. Шогирдонаш аз ӯ на танҳо илм, балки инсондӯстӣ, одоб ва масъулият меомӯзанд. Заҳмати чунин занҳои бо таҷрибаву соҳибистеъдод ва серталош аз чашми ҳукуматдорони оқили тоҷик дур намемонад. Ҳамин буд, ки соли 2020 муаллима Сарвиноз Хоҷаева ба гирифтани Аълочии маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, сипас соли 2024 аз ҷониби худи роҳбари муаззами кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ордени шараф сарфароз гардид. Ин аз як тараф баланд будани мақом ва мартабаи занро дар ҷомеаи Тоҷикистони азиз нишон диҳад, аз ҷониби дигар метавонад бозгӯи он бошад, ки ҳеҷ заҳмати содиқона бенатиҷа ва беподош намемонад. Масъулиятшиносӣ ва садоқати ин занро ба касб ҳамкоронаш низ таъйид мекунанд. Мегӯянд, инсон дар зиндагӣ ду омӯзгор дорад: яке омӯзгор ва дигаре ҳам бошад рӯзгор. Он чизеро, ки инсон аз омӯзгор гирифта наметавонад, рӯзгор ӯро ба сахтӣ меомӯзонад. Хоҷаева Сарвиноз, ки яке аз омӯзгорони муваффақи муассисаи мо ба ҳисоб мераванд, он на танҳо дар ҷодаи таълиму тарбия ба хонандагон дарс мегӯянд, аз он ҷумла ба мо омӯзгорони ҷавон низ аз ҳамон методу усулҳои худ меомӯзонанд. Як шахси бисёр ҳалиму меҳрубон, бо тамкин, хоксор ва бисёр як шахси масъулпазир аст. Чунин занҳо намунаи ибратанд. Албатта, ҳамаи модарон меҳр, муҳаббат ва самимияташон ба фарзанд якгуна аст. Вале модаре, ки ҳам кори давлат мекунад ва ҳам барои иҷрои корҳои хона фурсат меёбаду ҳам тарбияи фарзандонро авло мегузорад, метавонад таъсири бештар расонад. Рисолати ӯ танҳо дар мактаб маҳдуд намешавад. Дар хонаи худ низ ӯ омӯзгор аст, омӯзгори муҳаббат, сабр ва ростқавлӣ. Ӯ тавонист фарзандони солеҳ, боадаб ва соҳибмаълумот тарбия намояд, фарзандоне, ки имрӯз сарбаландии волидон ва самараи заҳматҳои модаранд. Модари ман шахси азизтарин дар зиндагии ман аст. Ӯ тамоми умри худро ба омӯзгорӣ бахшидааст ва насли наврасро тарбия мекунад. Маҳз модарам буд, ки аз овони кӯдакиям ба ман меҳрро нисбат ба китоб дар дилам ҷо кардааст, бо ҳар маънии ҳар як афсонаву қиссаву пандро ба ман омӯзондааст ва ба ман омӯзондааст, ки адабу ахлоқ пеш аз ҳама меистад. Ва модарам ҳар рӯз ба ман мефаҳмонд, ки аввалин дараҷа эҳтиром ба дигарон дар ҷои аввал меистад. Модаре доштам, ки хеле модари заҳматкаш буд, пур аз меҳр буд. Кӯшишҳое дошт, ки саҳар боз барои фарзандонам чӣ коре кунам, ки фарзандони ман боз хурсандтар бошанд, дар байни дигарон намуна бошанд, фарзандони ман тарзе зиндагӣ кунанд, ки ҳама аз фарзандони ман ибрат омӯзанд. Ҳангоме ки мо дар сари дастурхон менишастем, модар ҳамроҳи падар якҷоя танҳо суҳбат аз таълиму тарбия мекарданд, аз рафтору гуфтор мекарданд, аз омӯхтани ана ҳамин хислатҳои хуби инсонӣ сухан мекарданд. Ва ман ҳамчун як имрӯз ки модар ҳастам, аввалин, яъне устоди худро модарамро медонам. Модари ҷон, мо ин ҳама навозиши туро, мо ин ҳама роҳнамоиҳои туро барои худ пеша кардем, барои фарзандони худ пеша кардем. Тарбияи худро нисбати фарзандон аз ҳамон тарбияе, ки ба ман модар дода буд, аз ҳамон роҳнамоиҳое, ки модар ба ман карда буд, нисбати фарзандонам ман низ ҳаминро роҳнамоӣ мекунам. Ҳанӯзам ҳар вақте ки ба хонаи модар меоям, модар таъкид мекунад, ки фарзандро ин гуна бояд тарбият кард, фарзандро бояд ба роҳи хондан, ба роҳи ватандӯстӣ, ба роҳи илму маърифат роҳнамоӣ кун. Дар баробари бардӯш доштани масъулияти сангини омӯзгорӣ, талош мекунад вазифаҳои модарии худро низ иҷро намояд. Имрӯз ҳам вақт ҷудо мекунад, то ба духтаронаш аз ҳунармандии модари худ қисса кунаду чӣ тавр дилбастагии ӯро хусусан ба таомҳои миллии тоҷикона бозгӯ намояд. Тарбияи ӯ ба сухан маҳдуд намешавад, ҳар корро амалан нишон медиҳад, то фарзандон омӯзанд ва дар зиндагӣ истифода баранд. Ба гуфтаи муаллима Сарвинозбону, модарашон маҳорати хосаи оши буридапазӣ доштанд. Бо истифода аз сабзавоти тару тоза ва донагӣ лаззати таомро меафзуданд, ки имрӯз муаллима кӯшиш мекунад, хӯрокаш шабеҳи хӯроке бошад, ки як замон модараш мепухт. Ҳар гоҳе хумори таомҳои модар мегирад, сари суфра мешинаду лаҳзаҳои бо модар буданро ёд мекунад. Ман ҳар як рӯзе ки ҳар як хӯроке тайёр мекунам, пеши назарам аввал ана ҳамон симои модарам ва баъд аз вай ана ҳамон тарзе, ки ӯ омода мекард, ҳамонро пеши назар оварда, баъд ба кори худ оғоз мекунам, чунки анамун омода намуданам ман аз модарам хуб омӯхтам. Модари ман хеле зани дар зиндагӣ барои мо модаре буд, ки кӯшиш мекард, ки анамун хӯрокҳои гарми ҳаррӯзаи миллиро барои мо тайёр кунад. Инро худи падарам ҳам бисёр мехостанд, ки барои мо модарам ҳамавақт хӯрокҳои гарми миллӣ тайёр кунад. Аз ин рӯ модарам бисёртар оши бурида, суманак тайёр мекарданд, дар хона дангича тайёр мекарданд, умоч. Умочро хеле модарам хуб тайёр мекарданд ва хӯрданаш ҳам хеле лаззат дорад, вақте ки мехӯрӣ. Хуб аст. Баъд фатирҳои хуб модарам тайёр мекарданд, ки вақте ки мо фатирҳои модарамро аз дегдон ҳамин ки мебаровард, танур чунон сурх ва хушбӯй буданд, ки дарҳол аз модар талаб мекардем, ки барои мо, яъне ки қурутоб тайёр кунад. Чунин модарам бисёртар ҳамин хӯрокҳои миллиро барои чӣ нағз медиданд? Чунки ӯ, модарам, боз ба мо дар вақти тайёр кардан худаш мегуфт, ки модарам, яъне бибиамон, анами хел ба пухтани хӯрокҳои миллӣ хеле кадбонуи хубе будааст, ки ҳатто модарам мегӯяд, мегуфт, ки дар баъзан ҳолатҳо ҳатто ман ба модарам ҳам монанд хӯрокҳоям намеоянд. Яъне ки маънияш, ки бисёр бибиам боз кадбонуи хубе буданд. Беҳтарин. Яъне агар завқу ҳавас бошад, талош бошад, кӯшиш бошад, тамоми навъи ин таомҳо метавонад, ки ҳамин гуна, чӣ хеле ки аз бибиятон ба модари шумо ва аз модари шумо ба шумо мерос монду, имрӯз шумо ба духтару келинатон ин чизҳоро меомӯзонед, ҳамин хел аз насл ба насл интиқол ёбад ва ин таомҳои миллии мо ҳамеша, бале, ҳамеша пойбарҷо монад, ҳамеша бо таъми лазизи худ, ба қавле, ба комҳо шаҳд бубахшад. Муаллимаҷон, инҷо мо як гиёҳи хеле хушбӯи пудинаро овардед ва ман намедонам, аз уҳдааш баромада истодаам ё не. Хуб баромада истодаед. Ин пудина як намуди гиёҳи ҳатто худрӯй аст, ки дар лаби анамун ҷӯйборҳо бисёр мешавад. Вақте ки ман ҳар баҳор, вақте ки ана ҳамин пудина бо омадани баҳор, яъне ки месабзад, дарҳол аз ин ман бисёр истифода мебарам дар ҳама намуди хӯрокҳо. Қариб ки агар истифода барем, ҳам ба саломатӣ манфиатовар аст ва ҳам барои анамун хуш, ҳам зебо мекунад намуди хӯрокро, ҳам анамун хушбӯй мегардонад. Хушбӯй, бомазза мекунад хӯрокро хеле, яъне ки аз хӯрданаш лаззат бурда метавонем. Хайр, аз оши бурида, муаллимаҷон, пудинаро боз дар кадом навъи таомҳо истифода бурдан мумкин аст? Мо метавонем, ки аз пудина самбусаҳои алафӣ тайёр кунем, ки дар самбуса вақте ки алаф аз ҳамин пудина мепазем, ин дар тиб тавсия метиҳанд, ки бисёр ба саломатӣ фоида дорад. Метавонем дар хӯрокҳои обакӣ бошад, андозем ва маззаашро хеле хуб мекунад. Аз нигоҳи шумо, барои як духтарбача бузургтарин ва олитарин меросе, ки аз модараш мегирад, чӣ буда метавонад? Аз ҳама чизе, ки мо бояд аз модарон омӯзем, ҳамон назокату ҳамон зебогие, ки модарон доранд ба либоспӯшиашон, ба гуфторашон, ба ана ҳамон тарзи рафторашон, суҳбат намуданашон, мо бояд намуна бошем. Чунки ҳатто дар урфият ҳам мегӯянд, дар вақте ки, мисол, вақте ки ҳамин келин, яъне ки бояд мегиранд, мегӯянд: аввал модараша бин, баъд духтараша гир. Модарам ҳамин кора хеле хуб аз уҳдаш мебаромад. Бисёр нигоҳ мекардам, мегуфтам: модар, барои чи ҳамин шумо ҳамин вая ҳам хел тоб дода, мисол, боз орд пошида, ина даста мегуфтанд? Модарам мегуфтанд, ки ин барои ана ҳамин чӣ қадар боз ҳамон зволае, ки мо бояд ба хӯрок пазем, бо борик шуда меравад. Мана ҳамин хел, яъне ина мегуфт, ки мо даста мегӯем, даста мекардам ва ман аз ҳамин даста карданаш бо хеле ҳаловат мебурдам, нигоҳ мекардам ва баъд мегуфтам, ки биё, манам ҳамин корро кунам. Шояд, муаллимаҷон, дар баробари ҳамин борик шуданаш боз таъмаш аз шаҳди ҳамун дастони шаҳдрези модар лазизтар шавад. Шояд сирҳои дигаре ҳам доранд, ки модарон хоксорӣ мекарданду намегуфтанд. Шояд ана ҳамин бошад, ки хеле вақте ки анамина даста мекардам модар, хеле зебо мешуд, боз мана ҳамин хел борик шуда мерафт. Муаллимаҷон, як саволи дигаре зеҳни маро ниҳоят даргир кардааст ва ман агар он саволро надиҳаму ҷавоб нагирам, ба қавле ором намегирам. Ман хеле дар тааҷҷубам, ки шумо ин қадар дар мактаб фаъол ҳастед, хонандагони фаъол доред, яъне онҳоро барои озмуну олимпиадаҳо омода мекунед. Ва инҷо гуфтед, ки ман вақт меёбаму барои фарзандонам ана ҳамин гуна аз таомҳои миллӣ омода мекунам, вақт меёбам, барои онҳо нозукиҳои ҳунарҳои занонаро меомӯзонам. Чӣ ба шумо қувват медиҳад, муаллимаҷон? Чӣ ба шумо нерӯ медиҳад, ки хаста намешавед? Ҳам дар он ҷо фаъол ҳастед ва ҳам дар хона фаъол ҳастед. Саломат бошед. Бале, модар як нафаре мебошад, ки вай хастагии худаша ҳеҷ гоҳ, яъне хаста ҳам гуфта, барои фарзандаш баҳона намеҷӯяд. Вай кӯшиш мекунад, ки ба фарзандонаш ана ҳамун чизе, ки фарзанд мехоҳад, ҳамонро бояд ки дар вақташ тайёр карда бояд ба фарзанд, чунки кӯдак бо ҳавас аз модар мехоҳад, ки ҳамун чизи мехостагиашро. Онҳо ҳар қадар ки бузург шаванд, лекин онҳо ҳамун барои модар ҳамун кӯдак ҳастанд. Ҳамун даврае ҳаст, ки модар ҳама нозро кӯдак бо модар мекунад. Ва ман ки худ ана ҳамин хел модарам тайёр мекарду мо мисол мехӯрдему, ҳамун чизе, ки аз модар мегӯям, ки ман омӯхтам, ҳамунро барои фарзандонам манам кӯшиш мекунам, ки гарчанде ки модари ман хонанишин буд, ки мисол вақт меёфт, вақт даст медод, ки вай ҳама чизро дар вақташ тайёр мекард, а ман аз ҳисоби кӯшиш мекунам, ки аз истироҳати худ камтар вақтамро барои анамин омода намудани хӯрокҳо барои фарзандонам дар вақташ, яъне ба онҳо тайёр карда. Ин модари мушфиқу ғамхор бо вуҷуди серкорӣ вақт меёбаду наберагонашро ба оғӯш мегирад, шаҳди заҳматҳои худро дар хандаву табассуми наберагон мебинад. Вақте дар ҳалқаи онҳо мешинаду аксҳои даврони ҷавонии худро барояшон нишон дода, аз он айём қиссаҳо мекунад, хушбахтии худро бештар эҳсос менамояд. Аммо вақте дар ҳамин ҳангом ягона писараш бо дастаи гул вориди хона мешаваду модари азизро ба муносибати рӯзаш таҳният мегӯяд, шодии қалбашро тасвир кардан душвор мегардад. Хайри ҳар дуои туст парвозе, ки ман дорам. Аё модар, зи меҳри туст эъҷозе, ки ман дорам. Зи хайри ҳар дуои туст парвозе, ки ман дорам. Аё модар, аё модар, аё модар, туро дорам. Модари ман бисёр як шахси муҳим дар зиндагии ман аст, зеро ки ман бисёр тарбияву бисёр одобу рафторро аз модари худ омӯхтам, зеро ки модари ман муаллима мебошад ва дар тарбияи ман бисёр саҳми муҳимро гузоштааст, ки ман имрӯз аз он ифтихор мекунам, ки чунин модар дорам, як модари бомаърифат, модари пешқадам, ки бисёр барои мо фарзандон ғамхории зиёде кардааст. Ҷои муҳаббат ва навозиши модарро ҳеҷ чиз пур карда наметавонад. Ман худамро соҳиби ақл гумон мекунам, вале хато мекунам. То ҳол модарам маро ҳамчун мисли кӯдак дар назари ӯам мегӯяд: «Не, ту ин хел накун, ту ин тавр рафторат хубтар аст, ин тавр беҳтар аст». Дар асл фикр карда мебароям. То ҳол, албатта, ки модари ман боз аз рӯи таҷрибаи зиндагиашон аз мо боз пештар ва хубтар, албатта, ки моро тарбия мекунанд. Модари ман на танҳо дар ҷомеа, балки дар зиндагиам омӯзгор аст ва ҳамеша дар пайи омӯзиш ва тарбияи насли наврас мебошад, дар ҳар ҷое ки набошад. Сари таъзим фуруд меорам ба он модаре, ки маро ба дунё овард, тавлид намуд, чунки ҳар он чизе, ки кӯдак аз падару модар дар тифлию дар кӯдакиаш мехост, ана ҳамонҳоро ман аз падару модари худ гирифтам. Чӣ тавре ки гуфтам, падарам низ омӯзгор буданд, ӯ низ ба насли наврас ки тарбиятгар буданд, ба мо фарзандон низ кӯшиш мекарданд, ки ана ҳамон ахлоқи хуби инсонӣ, ахлоқи ҳамидаро омӯзанд. Ва мо фарзандон, ки дар оила ҳашт нафар будем, ва анамун ҳашт нафар тарзе ба воя расидем, ки ҳеҷ гоҳ яке аз дигаре моро фарқ, яке аз дигаре моро падару модар фарқ намегузоштанд, яъне меҳрашонро ба ҳар яки мо тақсим карда метавонистанд. Ва мо хеле хушбахт ҳастем ва ба модари худ Ҳама вақт вақте ки мо дар сари дастурхон фарзандони падар менишинем, ҳатман ёдоварӣ мекунем аз анамон ҳама корҳои хуби модарамон. Ва ҳамин одат шуд дар хонаи ман, ки боз аз ман кӯдакони ман омӯхтанд. Яъне агар ман аз ҳамин хулоса барорам, дар оила пеш аз ҳама занҳо, мо бояд занҳо анами идомадиҳандаи кору бори анамон калоно бошем, ҳеҷ гоҳ хато намекунем. Ногуфта намонад, ки муваффақиятҳои як зан ба фаҳму дарки шавҳар вобастагӣ дорад. Ғалабаи боварӣ дар ин миён ва дастгирию ҳамдигарфаҳмӣ, муҳимтар аз ҳама қадрдонӣ нисбат ба ҳамдигар метавонад ҳам ба зан ва ҳам ба мард нерӯ бахшаду зиндагиро рангинтар намояд. Дар зиндагиамон мушкилие барои ман дучор нашуд, зеро ки ҳамсари мунису ғамхор доштам, ҳамсари бофарҳанг доштам. Ва гарчанде ки ман дар корҳо будам, дур аз диёрам будам гоҳ вақт, лек боварӣ ба ҳамсарам доштам, ки яъне аз тарбияти фарзандон мебарояд. Ана бинобар ин мо ана фарзандонамонро, ду нафар духтарчамонро коллеҷи тиббӣ хонондем, онҳо ҳамкасб ҳастанд, духтур ҳастанд. Фарзанди калониамон донишгоҳи славяниро хатм намуданд, ҳоло кору фаъолият доранд. Фарзанди хурдиамон Сабринамо синфи 10 хонда истодааст, ваям мисли апаву акааш соҳиби маълумот мешавад ва ба халқу ватани худ хизмати самимона мекунад. Аз падар дида ба модар фарзанд бисёртар наздик аст. Чӣ гуна? Яъне ки медарояд, агар мепурсад, падарам ҳаст, агар бошад, дарҳол хомӯшона аз пайи кор мешавад. Лекин бинад, ки модар аст, дарҳол ба паҳлӯи модар, мисли ҳамун тифлию ана ҳамун кӯдакии худ, дарҳол ба назди модар нишаста, тамоми дардашро, тамоми анамун чизи шудае, ки дар зиндагиаш ҳамарӯза буд, онро танҳо ба модар мегӯяд. Медонад, ки модар ба ӯ маслиҳатҳои хуб дода метавонад, медонад, ки модар ба ӯ як ёриро расонда метавонад. Аз ин рӯ ана ҳамин бо ҳамин, яъне таҷрибаҳое, ки ман доштам, ҳамаи ҳаминро дар зиндагии худ кӯшиш кардам, яъне ки истифода бурдам. Барои як зан хушбахтӣ дар солимии оила ва осудагии фарзандон аст. Барои зани омӯзгор бошад, пешравии шогирдон ва талоши онҳо дар аз бар кардани донишу савод мавқеи асосӣ дорад. Сарвинозбону ду рисолати бузургеро ба дӯш доранд, ки дарки масъулият тавонист дар ҳар ду ҷанба комёбаш гардонад. Бигзор ҳама модарони тоҷик ҳамин гуна муҳити солим, дастовардҳои хуб ва зиндагии осуда дошта бошанд. Қурбони бузургии модарон, ҳатто тасвирашон дар дил як эҳсоси гувороеро тавлид мекунад ва чеҳраҳоро моил ба табассум мегардонад. Ҳамин аст дунёи рангини модарон, аз аллаҳои зебояшон сар карда то умеду орзуҳояшон дар зиндагии фарзанд ва то тарбияву раҳнамоиҳояшон барои муваффақият, ҳама ҷолиб ҳастанду намунаи ибрат. Мо умедвор ҳастем, ки модарони азизи мо фақат як рӯз не, дар тамоми ҳаёт, ҳар лаҳзаву ҳар сония аз фарзандони хеш эҳтиром мебинанд, муҳаббат мебинанд, самимият мебинанд ва арзиши худро дар зиндагӣ бештар эҳсос мекунанд. Рӯзи модар ба ин олиҳаи зебои умр мубораку фархунда бошад.